ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. духтаро, имрӯза влогама боз ҳам аз саҳар сар кардам. чӣ хеле ки шумо мебинед, ман аллакай дар нон маска карда мондум. хлеб надоштум, нон истифода бурдум. баъд авокадоами хебо ҳамин тарз майда мекунам, бигем реза мекунам, дар болои хлебои маска кардагимон мемонам. духтаро, ман бениҳоят авокадо дӯст медорам, беҳад бамазза ҳай. шуморам бигем ки шуморам дӯст медорен авокадо ё ин ки не. анемихе духтаро мемонам. баъд бо ма тухми ҷӯшондагӣ дорам. тухми ҷӯшондагиам реза карда дар болош мемонам. духтаро, чӣ хеле ки шумо диҷам камтар кекс майда кардам. бениҳоят бамазза ҳай ирам. дарунуш мавиз дора, ҳар намудуш ҳастай. духтаро, субҳонаи ма ба ҳамин тайёр шид. ма кӯда орбирён тайёр кардам саҳар. баъд йогуртчон мондам. ба ҳами бигем субҳонаи мо тайёр шиду мо шиштем субҳона кардем. хлебша хурдум, сер кардам. инҷо аҳмадҷон нав омад. орбиронаш ях шид. ҳолиам нахӯрдай. Бинон мехӯрдай бо орбирош. Да, я смотрела такой мультик. Якташа хурдум, сер кардам. коферо хурда тамом кардам, бигем. ҷураму нав омад, ак мехӯрам. чӣ қаҳмаҷон мандарида назебина.
Да, вот такие только. Они полезные. Полезные. И еще внутри есть витамины. Да, молодец. Орбирон чикамода? Вкусно. На иш нахурда. Йогуртча гирифт рафт, ки эмали рафт йогуртча гирифта, пеш телевизор рафта. Иша файрут кадам омад. Второй же камтар продукта харидем. Бигем камтар амне бисёри бад харидян, иҷа нок харидян. Нок. Оли ҳамин нока кӯдакои мо қанағз намебинанд, намехӯранд, безеб мешавад. Намедонам ай чӣ кунам. Иҷа себ. Вода холодильник боз себ дорем, боз себ овардем. Йогурт барои кӯдако. Авокад. Авокадо ма беҳад нағз мебинам. Шумо чӣ духтаро дӯст медоред? Беҳад ман нағз мебинам авокадо. Авокадо овардем, боз себ, ду намуд себ, лимон. Чӣ хел лимонои хушрӯ. Се дуна лимон гирифтай. Бо лимон дорум дар холодильник майдатарай. Апелсин. Намехе. Апелсин. Мандарин. Ёқа об надорад. Ин намуча мо оқа дӯст намедорам, оқа об надорад. Баъд иҷа бой нехел намуча овардиан, иноне ки беҳад хушрӯанд, мулоимакан. Ай намуча ман нағз мебинам. Аҳмадҷон бисёр мехӯрад, дӯст медорад. Баъд анам як сатилча бугем сметана 20% бугем. Сметана овардиан, беҳад бисёр намедонам ира чӣ кор мекунам. Аминша гирифтам, хӯрдем, чӣ хел зарди хушрӯ. Аҷоиб буд, бамаза. Заказ кардиан, овардиан. Бибинед духтаро. Чӣ намедонам ира чӣ кор кунам. Дар банкҳо бигирам, ихе беста безеб намешида боша. Духтаро ҳатман нависен. Банкҳо да бигирам, агар соз месода бошад. даҳанашона маҳкам када монам. Инамихе духтаро рӯза камтар харида барои шумо нишон додам. Духтаромо ба ҳамроҳи бигем ки дугонаҳомо вохӯрдем ва пеш рафтестиям, кӯдакҳошон қати магазини лента омадем. Духтаро да продукта дар кор буда. Мо ҳамам қатишон омадем, камтар тамошо мекунам. ҳамқа кӯдако бисёр шидиям. До зада қағачигир кадистиям. Кӯдако яҷоя шидиан, ами қаддод задисти. Вағи чигир када. Сколько мне стало? Здесь круто. Вот эта кучка такая. Пши. Сказать, что должен бежать. Духтаро май даҳак будум. Ами кукулара нав дидум. Телефони ма. Кӯдакиём да ёдум омад зад. Отам мода харида будам хеле кукула. Фақат шонааш мекардем моҳошеро бинем. Вақтои кӯдаки да ёдуд мезанам. Дугонаҳои хеле харида. Барои кӯдакша мешува. Кӯдакшувак. Чӣ ном дораи? Духтароиро бинед 200 сумда
Майка, чақати буру кучаш бувар мекунад. Ино ягон чӣ мехаранд барои кӯдакашон? Будеш купить? Я хочу ваш этот для сна. Чӣ хушрӯй. Айша, вот такой. Будешь купить? Больше нет размер? Меньше нет, больше есть. Второму магазину омадем. Магазину барои дузандагӣ гем қайчиҳои ҳар хел ҳастад. Аҳмадҷоншонда пластилин харидам. як қайчи хариданиям барои худам. Ягон хел вибр кунам. Ва иҷода ҳастаи ҳар намуд риштаҳо, замокҳо ҳастай. Намуд замокҳо. ماشین‌ها هست. از ماشین‌ها را نشان می‌دم. ماشین درزدوزی. هر نمود ماشین. نرخوشون. Не қайчу. Не чхи калони хушрӯй. 393 рубл. Миюш боша 1012. Пошли уже домой. Тарафш барои сумкаҳо. ҳама ҷои чӣ? ҷои риштаҳои ҳар намуд. ин чӣ хушрӯй? светҳои ҳар хела ҳастанд. касе ки мебуфа. духтаро пахтагӣ будай.
духтару мо қариб дар пеши хона расидем. Ай магазин буромадем. Аввал кӯдаку детский площадка рафтем бозӣ кардана. Баъд магазин дуромадам ҷама. Чӣ гирифтам? Пластилин гирифтам. Гуфта будам ки чӣ хеле якта қайчи гирифтам. Накази дар хона расидем. Хона медароем. мо дабине ки барфу об шуда. ирӯз беҳад ҳаво гарм. гарми хушрӯбгем. Намехе духтарам.